хадамоти гумруки тоҷикистон дар пайи санҷиши сатҳи касбӣ даҳҳо кормандашро аз кор озод карда, гурӯҳеро ба вазифаҳои поинтар таъин кардааст. хуршед каримзода, раҳбари хадамоти гумрук, зимни нишасти хабарие дар душанбе гуфт, баъди имтиҳон 118 кормандро аз кор озод карданд ва 36 нафар ба вазифаҳои пасттар таъин шуданд. масалан дар як раёсати минтақаи гумрукӣ дар чунодас се та сардори дидбонгоҳи гумрукӣ бигем ба вазифаи пасттар тавсия дода шуданд. хадамоти гумрук яке аз ниҳодҳои муҳим барои пур кардани буҷаи тоҷикистон аст. коршиносон мегӯянд ҳар қадаре кор дар ин бахш шаффоф сурат гирад, ҳамон андоза буҷа фоида мебинад. хуршед каримзода ҳамчунин таъриф кард, ки довталабони кор дар асоси озмун ки дар 3 давра баргузор мегардад ва аз рӯи касбият қабул мешаванд. мо ҳатто инами охирон озмуне ки гузарондем 69 воҳиди кории холӣ эълон карда будем, мо ҳамина пур карда натонистем. аттестатсия дар раёсатҳои хадамоти гумруки тоҷикистон баъд аз интиқоди президент аз кори маъмурони гумрук ва сӯистифода аз мақомҳояшон дар моҳи майи соли гузашта оғоз шуд. дар ҷараёни он намояндагони ниҳодҳои гуногун аз ҷумла дастгоҳи иҷроияи президент, оҷонсии мубориза бо фасод ва оҷонсии хидмати давлатӣ иштирок карданд. низомномаи тарзи гузарондани аттестатсия гуфтагааст ки бояд ки ҷавобҳо дар муддати як ҳафта ё ки 3 шабона рӯз бояд ки ба корманд расонида шавад, аммо 1 моҳу 10 рӯз пас дар ҷои кор бевосита ба мо гуфтанд ки шумо аз кор озод ҳастед. дар ин пай бархе аз кормандони озодшуда аз вазифа ба додгоҳ шикоят карда, аз кор ронда шуданашонро беасос хонда буданд. баҳси шаффофияти аттестатсияҳо аз масъалаҳоест ки борҳо мавриди интиқоди таҳлилгарон қарор гирифтааст. онҳо мегӯянд ҳатто дар ҳамин имтиҳонҳо низ сӯистифода аз мақом ва қавмбозӣ сурат мегирад.